салом алейкум, бародарони азиз. Ман тасмим гирифтам ки имрӯзам мақсад дароим мардум камтар хизмат кунем. Дар пеш компютер омадем шиштем, пагоро интизор нашидем. Ая мерӯзи буратан аллакай мо метавонем ба шумо билети нарх навои билета ба шумо гап занем. Кадомида ки билет дар кора, марҳамат пурсен гап занем. Аз куҷое ки билет ба шумо дар кора, марҳамат бародаро. мо дар хизмати шумо тӯли чанд соат. шумо агар бо мо бошед, марҳамат лайк азер кунед, навора пахш кунед ба дигаро то ки раса. ҷои сол кунем ки барои мо, барои шумо қулайтар бошад. барои кадоми дар кор бошад, марҳамат нархи билет, мо дар хизмат. бародари азиз, хеле гапу хабар. мо кӯшиш мекунем ки ҳар рӯза эфир кунем, дар як рӯз чанд бор эфир кунем бо моёе ки аз саҳар то бигара эфир сартем ки бо бародароне ки нархи навои билета фаҳмиданӣ мешаванд ва билет хариданиянд. бисёр одамо фақат дар интернетҳо, дар телевизорҳо, дар программҳо, аз блогерҳо, аз дигар одамо фақат мешунавам ки ҳамаи билетфурӯшҳо ҳамаш мақсад дурӯғгӯ шайтон ҳастанд. мақсад билет мегирем, фармон мекунам. ба ҳамон хотир ман ҳамаи эфира сар додам ки дар ҳақиқат шумо бубинед ки бо ҳаст одамое ки мақсад фиреб намекунанд, нағзтар, хубтар, мақсад барои шумо билетҳоро нархи навоша мегӯянд иншоаллоҳ. ва нархи навои билет, на танҳо нархи навои билет, балки шумо метавонед аллакай аз мо билет харидорӣ намоед. кадомида ки дар кор бошад, марҳамат нависед, пурсед. کسی که بلیط در کار باشد خواهی بگیم ما در خدمت شماییم. بلیط فروش هستیم. بلیط ها را میتونن از ما خریداری نمایید. و بغیر از بلیط و یکم گپ، یکم پیشنهاد، یکم مقصد، یکم سوال، یکم навигари, ягон суханҳои хуб марҳамат дошта бошен занен, ягон чӣ пурсидани бошен, марҳамат. мо мақсад ин сайда кушодем барои он ки қатъи ҳамин мардум ҳамсӯҳбат шавем, қатъи мардум гап занем. мақсад гап занем. ба ҳамин хотир бародарони азиз, кадоме ки ягон гапҳои хуб дошта бошам, марҳамат нависа. ягон пешниҳод дошта боша, ё ягон навигарӣ, ягон гапҳои хуб дошта боша, ягон гапҳои хуб гуфтанӣ боша, мо дар хизмати ҳамин бародари мо гӯш мекунем. хеле бародаро, салом алейкум бародар, билет мазаҷа кушон набоша ки айҷа хондан камтар мушкилтар аст. мавзӯъ чӣ бошад, мо наводир омадем. салом бародар, билети поезд Москва душанбе ҳастай? Не бародарҷон, билети поезд надорем. мавзӯъ дар бораи нархи навои билет ҳастай. баъд ягон пешниҳоди шумо, ягон пешниҳод дошта бошен, ягон суханои хуб дошта бошен, ягон гапҳои соз дошта бошен. мо танҳо дар ҳамин сайти интернетӣ хостем ки камтарак бишинем бо мардум суҳбат кунем. ва нархи навои билета кадомида ки дар кора, марҳамат метавонанд ки аз мо пурсанд. мо надорем ва билети самолёт, фақат самолёта, дигар ҷо неста. фақат билети самолёт дорем. хел
موضوع هم خیلی حاجی بلیت کودک میدن مثلا کتیر بود شنبه ما گفتم بلیت 14,000 باشد 7,000 است پیشکی گفتم مشترک شما نباشد بلیت مایده بلیت دمای مایده خیلی چند پول دما دیدم دوشنبه اول فеврал سلام چند پول دما دیدم باز میبینم دما دیدم دوشنبه اول فеврал یک کنترکت کلانتر کنیم مناسب ببینیم انا 13,000 بگیم ده 13,000 است خیلی برادران عزیز بخشش ما جویم را حلش کنیم سلام اکر بلیت دوشنبه ایرکوتس چند بوده ای دوشنبه ایرکوتس یا ایرکوتس دوشنبه اگر ای دوشنبه باشه حوز میبینم چی که همینه دوشنبه ایرکوتس حوز میبینم برادر جان نکی دوشنبه ایرکوتس بگین که کدام روز ده کدام روز ده تاریخ روز شم گفت زنه که ما مقصد بفهمم سلامت باش سلام بلیت دوشنبه ایرکوتس چند اسمه دوشنبه ایرکوتس تاریخ روز نویس که در کارتای برادر جان انا ما هم باید بتونم که ببینم انا شما می نویسین که دوشنبه ایرکوتس یا که دیگر جا ما نمیدونیم کدام روز شبینیم سلام حاجی سامبوی و علیکم السلام میلانک سلام و علیکم السلام ای دوشنبه ایرکوتس ماه دیگه اولش دارم پریاموی ریس نیسته پریاموی ریس دوشنبه ایرکوتس نیسته اول روی ماه این اوز میبینم و اوز میبینم شکل کدام روزا هسته و چی خیلی انا пересадка қати мешавад пересадка қати به هر قیمت 19,000 20,000 19-20,000 میشه باز با دیگر روز شبینم حالش بشه روزی 4 ما بینم چی سلام حاجی казан хуҷан чанд пулай боз мебинам ана прямой рейс неу пересадка қати аст душанбе екатеринбург баъд аз екатеринбург иркутск нархи 16,000 обши 16,422 сом ана дигари бародар мумкин аст амонуллоҳ куҷо буд хуҷанд казан хуҷанд казан хуҷанд 4 феврал боз мебинем хуҷанд чанд пулай боз ами хуҷанда бинам бародарҷон хуҷанд 12,615 рубл сомон айрай реси сомон айрай ана бо салом ҳоҷи москва душанбе чанд смай москва душанбе боз мебинем москва душанбе анами москва душанбе кадом рӯза ман намедонам бароям ка наметавонам гуфта ана ака шумо гирифта мешавад ай шумо бале ай мо гирифта мешавад мо пешакиам ё ҳозирам билет фурӯш ҳастем душанбе чанд пул оз ман мегумтам москва ки пурсида буд москва душанбе 13,037 сом салом алейкум питер душанбе 10 март бинен душанбе 10 март январ феврал март 10 март навоз мебинам раҳмат рустам 2 феврал чия 2 феврал 13,000 гуфтам ко ана
пересадка қати ҳастай 14 000. прямой рейс 17490 сом. Санкт-Петербург қати душанбе. салом ака, аян Москва я Домодедов Қурғонтепа чанд ҳастам? 28 феврал. ҳозир Москва Қурғонтепа. Қурғонтепа 28 чӣ буди? 28 феврал навоз мебинем бародарҷон. 13000 прямой рейс дорад. 13278 рубл. Москва Қурғонтепа ки буд? Анавай Москва Варшава ё Новосибир Варшава охири марда бинед. Раҳмат салом алейкум ака. ҳозир ҳамин Москва Варшаваро бинам. Москва Варшава. Москва Варшава кай гуфтӣ? охири моҳи март. чӣ гуфтӣ? Ҳичи бра хола. Забра чӣ мекунӣ? Акҷо омадӣ? Саломат бош Сунатулло Бюрев, саломат бош. 7000 Варшава касе 7316 7500 мешавад. салом ака ай душанбе Москва 13. ҳоз душанбе Москваро мебинам. душанбе Москва 13. нафаҳмидам арабистон. ака салом, ай Москва Арабистон кай мерава? рӯзи 16. ана душанбе Москва 13411 сум шида. ана бо ҳаста 14750 чанд сум. зинда бош. салом ака Москва. ака салом, ай Арабистон кай мерава? 16 числада мерава. салом бародар, ман метавонам падарамро биёрам аз Тоҷикистон барои ҳаҷ рафтан? бале метавонед. барномаи номеротон гоҳ зани номерои хита братан номерота гавна дабло экран мондагиам 5 номерои май. салом бош ака, худо нигаҳбон боша. раҳмат бародарҷон. фифо салом алейкум. ва алейкум ассалом. хуш омадем бародаро. ҳамин якаса барои шумо дар хизмати шумо бародаро. кадомида дар кор боша марҳамат, кадомида дар кор набоша лайк биҷиқа, навора падилица кина ки одамои дар корида дар кор шава. марҳамат, касида дар кора нархи билет бипурса. намеҷа мо дар хизмати шумоем бародаро. салом алейкум. ва алейкум ассалом. Москва Арабистон чанд сум? Москва Арабистон боз мебинам. Москва ҷида мепара. Москва Арабистон 13 ма мебинам. ва алейкум ассалом. ҳозир 13 феврал бинам чанд сум? Ҷобиров ва алейкум ассалом. 19000 бародарҷон. 19000 ҳастай, 20000 ҳастай. ана ҷида кайр мепара. бад ҷида. салом ака, кайда арзон мешава билет Москва Самарқанд? браҷон, барои арзон шиданаш намедонам, ҳеҷ гуфта наметавонам. бандаи Аллоҳ. ака ай спецприём Сахра аз омада билети арзон ба пеши чанд Тоҷикистон арзон ҳаст равм 15 феврал ҷавоб метиҳем. 2 моҳ шид ҳамиҷаем. зинда бошен, худованд сабру тоқатон тия. салом ака, арзонтар меша. ана и бародара чӣ бана бировард меша? ана ҳозир бародар ки буд? ка Фаррух Олимов ба фикрам Фаррух Табаров номерои сохранид мекунем. иншоалло сеюмда мепард.
майли насиб гап нест. пешакӣ бояд документ туғри ё ҳама хеле бурӣ мешавад. Ягон намуд номерои сохранед майли номеро сохранед кунед. ваалайкум ассалом. арзон мешавад билет Москва Самарқанд? намедонам барои арзоншавӣ шавад билет ҳастай. бародаро барои рафтан ягон намуд документ дар кор нестай. тайёрии документи пешакӣ тари гап гуфтанӣ нест. салом алейкум. дамадез душанбе чанд сомад? 13000. барои ҳаҷ рафтан ягон намуд документ дар кор нестай. паспортам мепартои қатъи аз сурат ҳамаи документро худшон тайёр мекунанд то духтуру ваюшонаш. турган Турдиев чӣ мегӯяд бародарҷон? турган Турдиев брат фақат бардбоиҳо хоҳонам. зинда бошӣ ҳамакаса. раҳмат. салом алейкум. дамадез душанбе чанд сомад? 13000 дамадез душанбе. граждан Россия набошӣ мешавад? мешавад, фарқ надорад. чӣ хел мегӯянд? на мешавад ку чӣ хел мегӯянд? на 10000 мешавад. ҳар кас ҳар чӣ гуфтан мегирад братҷон. ҳар одам ҳар чӣ гуфтан мегирад. ҳар фирма ҳар хел мебарад. мо барои ба дигарҳо кор надорем. ака одамое ки 8ташон гум кардагиянд чӣ хел раванд? питер ҳуҷҷатошон мкан посольство мерем, возвращение народ мегирем, мерем. чанс меғалта ба чӣ чанс меғалта? ами гапа пурра бинависем, пурра ҷавобша мегирем иншоалло. дар бораи чӣ гап рафтисааст? якта документ пурсиден, якта ҳаҷ пурсиден, якта билет пурсиден. аммо гаптона пурра нависен, иншоалло ки ҷавобтон мегардонем. билети ҳаҷ билет ҳаҷ билет надорад. ҳаҷ тур дора. як мисол вай дора. тур дора. ҳамун тура мегирӣ туда обратно қатъи хурду хӯроку қатъи гостиницашу қатъи ҳамаш. ана паспорти русия 71000, паспорти тоҷикӣ 81000. қатъи гостиницашу ҳамаш. ду гостиница дорем. ҳоҷи ака салом. ва алейкум ассалом. билет ҳаҷа ба фикрам фаҳмиден а бародаро. туда обратно гостиница, транспорт, аэропорт ҳамаш короче қоидавӣ. кадоми бо ба пуррагӣ мехоҳам мисол ҳамун наворҳои аввали моро бинен, номерҳои телефони бургантур ҳастай. ҳамун бародармон дар шаҳри Екатеринбург аст. ҳамун бародар худаш бо метавонем маълумоти пурра қатъи ҳамун бародар гап занем, бигирем маълумот. мо фақат ҳамун рафтаем, мо ранги шумо як мисол раҳгузарем, қатъи вай рафтагием, мо фирмаем, мо ҳам нестаем, мо қатъи вай ҳамкориам надорем озирашта. просто мо рафтам қатъишон ҳамун момент истифода бурдум, наварбардорӣ кардем ба хотири ин бародаро. агар ба справка ремон департамент намешавам брат, ба любой чӣ брат депорт мешавад. ба паспорт тоҷикӣ рафта мешавад. бале фарқ надорад. вай чизи қатъи брат возвращение народ меравад чӣ қадр меравад депортатсия вай будагия. бисёр одамо мақсад мегӯянд ки арзон буда тоҷикистон ҳаҷ рафтан. арзон будааст хайнааст. ана баъзе одам мақсад мегӯяд ки возвращение народ кунем ёки справка қад намемонам ба фикрима. аниқ рости га ман дар бораи ин чиз намедонам. депортатсия мешин намешин, масалан ба справка ба чӣ. ҳамтари чизода ман вообще-то маълумот надорам. ростига Муратов братан салом алейкум. аэропорт голосовой Екатеринбург дар душанбе чанд рубла? шакаҷон аллоҳ нигоҳбонтон бошад. ҷавоб ба ин чизо. ма братан аэропорт голосовой Екатеринбург дар душанбе. бародарҷон гапта нафаҳмидам. Екатеринбург душанбе 14470 чанд сомад нархи билеташ. ана михе бародаро нархи билет иншоалло ки тайёрӣ дестем. худо хоҳад ай пага сар мекунем билет фурӯширо. кадомда билет дар корай муроҷиат кунем беташвиш. иншоалло ҳар рӯз худо розӣ боша. аз шумо арзонай. ассалому алейкум. ва алейкум ассалом. аймо фарух чӣ аймо арзонай?
این ایمون است ما گفتم کو برگانتور است با در دیگر شهرها با ایدم ارزان تر هم هست برای حج رفتن انا ای پولکووا دوشنبه چنده پولکووا دوشنبه ها باز میبینم پولکووا نه خیلی کپوش نه میفورم پول نیست اینجا پولکووا نیست اینجا پولکووا نداریم ما айна пулкова аста пулкова душанбе пулкова россия душанбе кайдар куртай нависам кайдар курай ҷоуша бутимон ана аз москва то екатеринбург чанд соат раҳай 2 соат раҳ салом алейкум ака валейкум ассалом юсуф тоҷик лайв видео бародарҷон бинависен кайдар курай пулкова ма якҷо медонам ки шумо да кайдар курай ки шумо да ма ҷавоб диҳам моҳи феврал охирош да исмои 15108 сумай рӯзи 15-маш охири мошай навоз мебинам чӣ ба навистагӣ манам намеравад сангоф вақте ки бисёр бинависӣ намеравад ман ел аунҷа ҳуй мекунам ин омадестеку просто бисёр вақте бисёр бинависӣ точка мемонӣ омадестеку ҳамчизот аэропорт кольцово екатеринбург аэропорт кольцово екатеринбург худаш ҳамон кольцово екатеринбург дар 15557 сумай пулкова ки пирсед санкт петербург душанбе аэропорт кольцово чӣ бинавистаки меояд ку ина хондестам ку санго хушбахт хондестам ку ака шумо омадед аз маккаву мадина баракалло омадем аз маккаву мадина омадем дар шаҳри екатеринбургем инамҷа шиштем чай замзам гуфти гапо оби замзам хӯрда ина бо кадо як кас биям уже инҷа шиштем оби замзам хӯрда пулкова 15000 гуфтам ку пулкова душанбе раҳмат бародар иншоалло мо аз шаҳри санкт петербург саломат бошед аз шаҳри санкт петербург бародарҷон худо нигаҳбонтон бошад билет дар кор шуда марҳамат билет дар кор нашуда лайка биҷи навора поделится ки бародару дар кор бошад дуроям пирсанд кадомида дар кор бошад кадомида билет дар кор бошад марҳамат дуроям пирсен мо дар хизмати шумоем бародаро ҳамин кӯшиш мекунем ки эфир кунем ҳамин як информатсияам боша пешкаши шумо кунем ки марҳамат пурсед нархи навои билета омин худованд шуморо ба муроди мақсадтон расонад баракалло худованд расонатон бародаро раҳмат барои лайкотон агар барои депорт кунанд чӣ хел медроӣ боз муборак бошад ака кунед ки моро ба ҳамин мурод аст иншоалло ҳамин билет чанқа ва пештар мкард айма то 2-3 мора ҳаста бисёр неста салом алейкум ва алейкум ассалом ака депорт кунам баъд хеле и гапо барои иҷа неста бародарҷон намедонам чикор кунем боз як гап мезанем ва қаврта мекунам депорт кан ҷура мерай хов мерай дар ҳамон тоҷикистон 3 моҳ 3 сола бошад 3 сола ассалому алейкум ва ассалом ака депорт россия набромадам неки хуш мекунӣ худат странно газеста кеми ака амар ака депортам ай россия набромадам неки хуш мекунӣ худат агар ман ҳуйка метонистам хидмат мекунам бародарони азиз ин гапҳое ки зиёдатия ба мо шумо дахл надора илтимос ва хоҳиш мекунам ки эфира ҷазир накунем бародаро кадомида дар бораи билет олмон билет намедонам билет чанд сумай олмон аз москва мешава ба фикрам оз мебинам москва вашингтон мешава вашингтон илтимос гапҳои беҳударо нанависед шумо моро нафаҳмидед ака хай нафаҳмидем шумо фаҳмонед
нафаҳмида бошам, шумо фаҳмонед. Мақсад бахшиши зиёд узр. Ана 18,000 олмон 18,000 сам мешавад. 18,244 рубл олмон чи Стамбул меравад. Стамбул меравад, баъд аз Стамбул Вашингтон мепарӣ. Ана бародарҷон фаҳмон охир. мо барои қадар гуфти гапо психология сахт нестем ки менетра кама гапот бафаҳмем. Ба ҳамин хотир дар бораи билет гап за бародарҷон, дар бораи ҳаҷ гап за. Саломат бош бародарҷон. Дар бораи ҳаҷ гап за, дар бораи рафтан ба ҳаҷ, дар бораи ҳаҷ чира дидӣ? Автобусош чӣ хелай, бо давош чӣ хелай? Умар ҳоҷиш бача беҷаб хонем ки ман қатъи шумо насиб равм бозгашта хона чӣ хел равм агар депорт кунанд. қатъи ма куҷо мерай бародарҷон? қатъи ма куҷо мерай ки аввал ма бифаҳмам ака ину бо ҳамон муротоб. ман Екатеринбург мехоҳам Тоҷикистон равм. аз шумо хоҳиш дорам ки бифаҳмам ки чанд рубла аэропорт Екатеринбург Калсова до аэропорти Душанбе нархаш рӯзи 1-15. ҳозир мегум та бародарҷон. Екатеринбург значит Калсова Душанбе рӯзи 1. проблема нест. ҳамин билета сухан кунем бародарҷон. ҳамин кнопкода тайди фаҳм чик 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 тамом ҳамаш тӯғия 1-5 ҳозир мегум та чанд пулай. Салом мумкинай брат. Салом мумкинай брат. Панҷакен мумкинай чӣ мумкин аст? 14,477 рубла Екатеринбург Душанбе. Ака маззаи шири штур чӣ хел буд? Ранги оҳанай. Зина хушбахт. Сангов хушбахт. Аму точкот меоя. Расул Давлатов. мо арабиро намедонем, бароям ка метонем перевод кунем. мо қадар арабихонам нестем бародарҷон. забони арабирам намедонем. ё ки форсӣ бошад. форсия ба фикр наистагии шумо, мо форсигиро намедонем. агар арабӣ менавистед камтар мехондем. агар ҳаҷ равм қатъи шумо Сангов қатъи мо ҳаҷ қатъи мо ҳаҷ равӣ намедонам бародарҷон. ҳамун документ дошта бошӣ мерай. ягон ҷои чӣ надорад. худта чӣ хел ҳис кардӣ баъд аз шири штур хӯрдан? бародарҷон шири штур ду тавай дора, ду шир дора. ҳамин шири штур қатъи рӯған шавад. шири штура бихӯри обычна шири штура то тичен я ҳафта нахӯрӣ худта ягон намуд ҳис намекунӣ чӣ хел ҳастӣ. ҳамун хел мо бародаро вақте ки вай мегам ку рӯған мегам вай рӯғанша ки мерезӣ мезанӣ баъд анауҷа чувствовать мекунӣ худта. ана вақте ки анаму чиша добавит кунӣ баъд мефаҳмӣ. вақте ки лечение барои лечение агар рафта бошӣ баъд мефаҳмӣ. такта як рӯзда ҳичи ҳис намекунӣ худта. бахшиш. ман панду насиҳат карда наметавонам. як кас нест худман насиҳат кунад. рост мегӣ ман аз Макка Мадина омадам. ман ба хотире нарафтам ки мисол мулошам домулошам худованд насибам гардондай рафтам. ду фарзе буд умра. ҳарча ба ҷо овардам шукрона худо кам метавонистам наварбардорӣ кардам барое ки бародаро бинанд. агар ман насиб кунам бо бирам худованд мерам иншоалло ки бо наварбардорӣ мекунам шумо дар нишон метам. не ки панду насиҳат. мо бо панду насиҳат нестем бародарҷон. наметавонам ман насиҳатгар будам вақтишда. тӯли 5 сол 6 сол дар мактаб кор кардам. хеле насиҳат кардам. рӯғани чи ай вай короче амо як чи безе бигем вай барои лечение барои ами язва барои жлудка барои чи чизе ҳастае ки раҳмат барои лайкотон ҳамура дабайт ки вақти ура дабайт кам мехӯри тамоман ва дига хехта чиста мекунӣ дар ҳамун якум бори хӯрдан. не ки агар вай надозӣ нахӯрӣ чӣ гап не. чанд сум мерава аз Россия? куҷо мерава? салому алайкум дастгирӣ. дидам наворотуна беҳтарин буда. саломат бош брат. Екатеринбург Самарқанд билет ҳами бинед ака 15 марда. ҳозир мебинам. Екатеринбург Самарқанд 15 чӣ буд? марба. ҳозир мебинам 15 марба.
барои ҳамин бародарҷон беҳтарин кор ба фикр мекардем ки рафтем наварбардорӣ кардем, шумоам дидем. Ана Насиака ҳоҷими 11000 Самарқанд ки буд 11553 сум. Нарх мешидагиш 12135 рубл. Хами 11 да. Лабай салом алейкум. Гап зани самбой ҳамиҷа. Салом алейкум раҳматуллоҳ. Соза пасама. То шумо худо худо соза. Бале, бале. Соза шумо сама. То хуба. Ми айтим ка чи да комментари чи да. Барои оби замзам ме. Барои оби замзам. Ҳозир. Овардем ба ягон чики оби замзам кунем. Ё просто нӯшидани ме. Нема мебарам ба кардем. Язва жутка ва аввал ягон чӣ мегирем ёри ё ки мегуфтӣ ай хона меовардам то. Хайна хитом муше. Ой замзам баъд ягон бахлашка дар кори хабар будам. Меш оли хирем ая. Оли хитом хирем аввал теша. Теша. Хурмоам дорем бародарам. Не хурмо аз ҳаҷ овардем, яча хитла яча ба падар табармо. Ёки хашт проблема ихта. Соншин. Ана اینا بچه اینا بر پدر به سر به حج وردگی شیکه مجا سودا میکنم بخشش بردارم خداوند عینیت حج عمره دارم از مصر چخیرم انا برداره بخشش یک دقیقه یک دختر پدرش مرد است پدرش بیمار بودست اما آبی زمزم دامنگه باید هوای آبی زمزم تیم بخشش کدام تا نخونم شم وزی بعد همه پتونه با انشالله میخونم انا برادرو салом эшони ҳоҷӣ оби замзам гирифта монед ман ягон рӯз мерам акаҷон кам таракш мондаге бахшиши зиёд бе подожди майли я фикр мекунем бародарҷон морам биёем ба остановка ҳастмин модам оби замзам бале ҳаста биёем ҳаст ҳама ба ҳаст салом ҳамин одаморо дар имоя бурки дубур ки кишти дигар зангат назананд дам ба дам занг мезананд ами ҳисоб мо наметунам мақсад чӣ шуморо хонам саволи монро хоне санга хушбахт дар куҷои ҳамин саволот ҳамин савол тарои ки айсар ма бихонам салом эшони ҳоҷӣ мегуфтед ки нархи рафтан омадан ба умра бо булгартур чанд сум ҳаст ман паспорти эфе дорам хабар аст ки ана аймо сришкам бечора бо тари занг задестай ростов на дону аз душанбе билет нафаҳмидам гапта салом ба ҳама ҳамватанон ғариб як канали ман меҳмон шавед ҷи салом ва алейкум ассалом гирифти оварди ман навк шудам ҳеҷ пешравӣ нашидеста наметавонам монтаж кардам шумо мегум мега вақт накохи ма худма бишо наметим ку ма пухтипад ва чӣ мегӯям паз чӣ чиз мекунем кала пафтам як сол гузара ба дим сол ҳама мебинам яки як сол монетизатсия қабул накард 11 мол ҳамин ҳаракат кунем ош меша гудакутан кол вақт меои кадомишкати вай монтажкандарка эфир даем занг занем ма мегӯм тон ёки нависем мамашам мефаҳмам о ма сурат мегирам рӯитон мекунам вақте агар чӣ мушо майли апа салом гӯем падартона майли саломат бошем майли боз мебинам бача зозимон ҳазрат бача зози ман ҳазрат ҳазратҷон созӣ алейкум ассалом ҳазратҷон созӣ саломати хуба
соз ҳамин билета вайка дестем я бародар да бояд оз билет аз Ростов пурсем ку бинем Ростов дано ба Душанбе буда Душанбе якум число ҳоз мебинам созе бача саломатиёт хуба акаҷон майли ман рафтам шумо ҳам шеста ба монде Панҷакен ТВ раҳмат барои дастгиритон худо нигаҳбонтон боша кашфи Ростов нархи билет 16998 сом салом алейкум ва алейкум ассалом омин худо нигаҳбонтон боша бародаро ҳоҷӣ салом алейкум ассалом кас даоби замзам дар кора пака ҳастай бия ҳеҷ гап не омар гап неста бародарҷон саволест ами сан гуфт хушбахт саволта нанависта ин ама боло рафта кофти ҳаҷ равм қатъи шумо гапи гуфтагитра ман ҳеҷ ҷавоб дода наметавонам ман қатъи шумо насиб равм бозгашта хона чӣ хел равм агар депорт кунам прямо депорт кунам бо маҳкам некунам чун чикор некунам ва яка ҳамо мигратсиони служба мепурсим ман ҳеҷ фаҳмида наметавонам марҳамат кала Москва Душанбе 1 феврал чанд сумай ҳоз мебинам Москва Душанбе 1 число салом казан не майдашка теша майдак набиёра охи ҷумерета майли охи битех ча майдак набиёра ёки ман нигам мекунам ака бра салом кубин ай билете ки терму Душанбе 14400 ҳоҷӣ савола ҷавоб надодӣ бобошои олам наомадай саволат ака билет чанд сума кай мерем билети куҷо аст куҷо ба куҷо бобошои олам ҳоҷӣ нафаҳмидам интернет видео загрузка бисёр нақш чандай ҳазор омад ҷа билет гуфтесам интернет гуфтестай салом алейкум ҳоҷӣ ва алейкум ассалом нархи симкарто аст дарои безлимитни интернет 3 гигабайтиш 300 сум безлимитиш 325 сум қатъи минутиш 350 сум короче 360 сум Это не подушка называется, представляешь? Через это не подушка, я говорю, как называется вообще? Он говорит, я не знаю. билети куҷо чанд сумай куҷо мераванд мардум Екатеринбург Душанбе Россия Москва Душанбе хел куҷоро дар назар дорӣ бародарҷон дустик казан Душанбе ҷавоб надодем можно пополнить ваш баланс на 50 рублей на вашем счету? У нас есть баланс. Есть баланс. А нет у вас 50 рублей? Или можно с карты даже? Посмотрите, пожалуйста. Казан хоз мебинум мегунта. Нету 500 только. Через карту оплатите тогда? 50 рублей оплатите, я вам 100 рублей отдам. Нет, у меня карта. Давайте прикладываем просто. Прикладывайте. Прикладывайте Кенджокин. Вот сюда засуньте. Нет, не надо. Кодом введите. Код. У тебя есть там? Ладно, Москва Это электронный паспорт. сколько там? Таджикемиш. Перевалетку. Бале меша рафта меша ба паспорт таджики рафта меша. Не 50 Казан. там, на карте 49 или 49. Давайте 49. Что делать-то, если нету? Попробуйте, прикладывайте. Москва Душанбе. Я Аллах, недостаточно. Чё? Достаточно? Шниш. Может 45 есть? Че говоришь, а? Наушники там. Ну, я забыла это. Сколько есть там? Сейчас. Что там, нет ничего? Что делать? Панджу смогу сегодня дали,
50 рублей, 50 рублей. Вообще-то надо 50 рублей. Тогда потом приходите, забирайте, пойдет так? А, есть у вас онлайн? Есть. Скиньте 50. А, перевод? Тоже онлайн? Ну, У меня 50 рублей нету. У меня онлайн вообще-то. давайте мы завтра занесем. Тогда завтра приходите, мы вам 50 рублей отдадим, хорошо? Ага. من برای جواب بخشش باردار کسا جواب ندادم حاضر انشاءالله سر کمتر میشنم جوابتون بهتون برادر جون یک تن من حاضر من نظریت ببینم نظریت چکلای ما شما جواب میتیم انا اکنون رحمت بخشش کسی اگر جواب نداشتم انا اکنون جواب میتیم با سوال شما بلیت دوستیک بلیت چانس ما 71 از روز 16 میروند میاین 16 چیزای شما میروند سلام علیکم حاجی و علیکم السلام کازان دوشنبه جواب ندادن حوض میبینیم کازان دوشنبه آدمایی که ننویسن کدام چیسلا جواب دادشون نمیتونم خفه نشوند بلیت مسکو تاجیکستان دوام فوریه برادر جانو نویسین که کدام چیسلا در کره شما در پورا نویسین یک می боло да нимша баъд поён дар числаша менависем хеле наметонам қафо гашта 10,000 ай ки пурсид Москва душанбе 10,000 пересядка қатия прямой рейс оз мебинам прямой рейс надештам прямой рейс нестай рӯзи даҳум ана илтимос ҷавоб гардон хат ҷавоб шуморо Москва душанбе 1 феврал Москва душанбе 1 феврал اوز میبینم برادر جان مسکو دوشنبه 13,000 انا краснодар دوشنبه 1 март краснодар دوشنبه 1 март اوز با سوال شما ان شاء الله که با جواب میگردونیم از یکترین با حج رفتن چانس ما یکترینبورگ نمیشه همه بچه میروه از بیره جاوتون краснодарс пересадка قطعه 14,708 сом краснодарс Москва бадай Москва душанбе انا از یکترینبورگ نمیشه از یکترینبورگ میگن لیکن از Москва همه Москва میره 71,000 پاسپورت روسیه 81,000 پاسپورت ترکیه 4 فеврал دوامده دوشنبه دوامده دوشنبه 4 فеврал حاجی فرضی نرخ چند روبلای 2,500 دلار میگن 13,000 برای جون کسی که پرسید مسکوا دوشنبه کازان دوشنبه 15 فеврал حاضر کازان دوشنبه 15 فеврал سلامت باش محیبالله خدا نگهبانتون باشد چلیابینسک دوشنبه او زمین کازان نبینم چلیابینسک بعد میبینم چلیابینسک دوشنبه نویسین کدام روز در کارتا روز چه قطعی همون چی در حساب نیست انا краснодарс کی نویسته بود کازان Москва میپره بعد در Москва دوشنبه نرخش 15,000 прямой рейсش قیمته انا چلیابینسک بنویس که سن پتربورگ دوشنبه دیم ده موضوع میبینم سن پتربورگ دوشنبه دیم فеврал $15,000 $15,510 сом пересадка قطعه سن پتربورگ прямой рейс ندارم
رحمت اکر رحمت سلامت باش. سالت از مسکو چنده؟ شویتسیا از مسکو چنده؟ شویتسکی نداریم ما. سلامت باشن. با توجکی بنویسیم با انگلیسی ما خوندن نمیتونه. شویتسیا از مسکو چنده؟ نفهمیدم شویتسکی یا شویتسیا. برای اسنگه داریم. احمد کودالی چی کرده؟ نمیشه برادرم. Kurd dodar jon salomat bosh. Melnisa Duka salomat bosh. Narxi bilet дар кор боша марҳамат пурсед. Ана Шветсия агар ба тоҷикӣ нависӣ мақсад ман мефаҳмам ки Швейтсария мешавад. ҳамуҷо не ки вақте ки мо ба англисӣ нависем ман аллакай ҳайрон мешавам. Да бигем ки дар ҳақиқат Шветсия билет пурсидани ёки бисёр прикол дорам. ба фикрам дигар билети харам нест дар ҷа ёки тар билетам дигар фаҳмиданам нест. ана ман дурум ягон навори беҳтарин интихоб кунам сартим бачаҳо тамошо кунанд. касе ки интизори наворҳои беҳтарин аст, яъне аз ҳаҷ ягон маълумот гирифта бошам, ҳама дурем наворро тамошо кунем. худоҳофиз. Прикол нест. Ростӣ пурсидед фаҳмо бахшиш. Швейтсария وعلیکم السلام. سلام حاجی. وعلیکم السلام. علیکم السلام. خدا همتون نگهبان باشه تا بازدید.